شما اینک صدای اشتکی داور قربان مراد شریپов رو میبینیم. رسما بازی هم با همین امکانیت نوبتی از دور ضربه بسیار هم قوی میزند. ارسالی توپ خیلی بلند، وضعیت خطرناک است، شانسی بهترین و حساب شده می شود. دسته روشن در دقیقه 19 رقابت بیرون از چمن میدان و بیرون از حدود اساسی ممکن است چون خوشحالی و چون خرسندی فاول گذاشت هم که баландтар баромада хостанд прессинг кунанд, аммо ин ҳам натиҷа надод ва бубинед ки дар аксил ҳуҷум чӣ гуна шонс пайдо мешавад. Дарвозабон наҷот додан наметавонад. ҳисоб дӯстони гиромӣ 1-1. рафти ин ҳуҷумро бубинед партофт иҷро мешавад аз алишер холмуродов мегузарад ба осонӣ. муҳаммад иқбол аминзода дарвозабон холмуродов дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем камёб нашуд. инҷо ҳамон тавре дидан мумкин довар ишора бар он дорад ки офсайд буд, вале хулосаҳои баъдии ӯро интизорем. ба фикрам баъд аз он боз як ҳолате буд ки хуб хат кашида маълум карданд аз ҳамон нуқтае ки ирсоли туп буд аз сӯи меҳрубон каримов ба алексей фирсов. онҷо маълум мешавад ки офсайд набудааст. хуб пеналти ҳаст дӯстони гиромӣ, аз пеналти истифода мебарад дастаи равшан ва бисёр олӣ ҷамшед махсумов тавонист дар дақиқаи 44 пеналтиро бехато оморашон андаке нигарон кунанда, аммо дар ҳол ҳамлаи навбатии дастаи равшан созмон меёбад. ҷамшед махсумов бо туп пас медиҳад ё зарба мезанад. инҷо фурсати беҳтарин барои азизбоев, зарбаи ӯ ва дарвозабон махсумов партофти баланди туп аз сӯи ӯ шонси зарбазаниам буд, вале бурда тавонист ҷамшед махсумов. ва мо шумо дар саҳнаҳои такрории қаблие ки медидем барои мо ҳолати офсайдро мехостанд нишон диҳанд. дар ин байн равшан як ҳуҷуми дигари хатарнокро ба роҳ монду, ба задани гол ҳам муваффақ шуд. партофти тӯлонӣ ба наздикии ҷаримагоҳи дастаи истаравшан. инҷо дифоъгарон на он қадар хуб бозӣ мекунанд ва бубинед дар мубориза дар қабати дуюм чӣ гуна ҳаракатҳои ҷолибе дошт Кабир Салимшоев, футболбозе ки қаду қомати он қадар баланд. алексей фирсов партофти бисёр амолӣ ва чӣ гуна аз ин имконият бозода мухлисон хубанд. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд ва ниҳоятан ҳисоб боз ҳам тағйир меёбад. як аксулуҷум андаке осеб гирад. муҳим ин ки ҳамларо ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расони онҳо низ мушкил гардид. азизбоев қоида вайронкунӣ буд. футболбози дастаи чун ҳолати ҷиддӣ, бале чизе ки болотар гуфтем. футболбозони барои ислоҳи вазъ боз амин субҳонӣ албатта бозиҳои баъдиро дар ихтиёр хоҳад. 2022 буд ва дар солҳои охир доимо равшан дар баробари саравшан камёб аст ки ин тамоил имрӯз ҳам идома ёфт. варзиш ва футбол ин бозиро аз Кулоб Арена пешниҳоди шумо карданд. дар назди микрофон шореҳ Парвизи Маҳмадамин буд. хайр.